салому алайкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали Саодати Ҷ. Дар навори имрӯзаи мо мошинбозори шаҳри Ваҳдат ҳам аст. Дигар мошинҳоро мондагием. ва ҳазур шинем видеоро тамошо кунед то охирша. Дар видеонавор лайкро монед, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. GVC соли бароришаш 2008 грузовой машин рамаш баква 5 тонага фақат метавони ки бихариши бориш каши. Документош 1 сола ҳаст. در حالت خوبی کاری قرار داره. رقم تلفن تو نکه 3 تا 5 57 44 نقشان که گفتیم 55 هزار با سعاده میشد نه؟ бародарон ина нависта будем ки ягон вектори арзонтарак мо ина ими Opel барои шумо марамат бибинем. Opel Vectra соли барориш 1995, объем мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ газ бензинай. Нарша 10,000 сомон гуфтеса, ба рубли ҳозира бигирем 75,000 рубл мешавад. Мошин дар ноҳияи Шикошем қарор дорад. номеро барои занг задан дар рӯи экрани шумо аст. марамат занг занед, маълумоти пурраро аз худаш дастрас намоед. Opel Astra F соли барориш 1995, объем мотор 1.6 литр, сӯзишвории бензин. нақша бародаро 22,000 сомон гуфтеса, ба рубли ҳозира бигирем 165,000 рубл мешавад. рақамҳо барои занг задан дар рӯи экрани шумо аста. занг бизанед. мошин қарор дорад дар ноҳияи Шикошем. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. коробка передачаи механикай. 173,000 пробег дорад бародарон. марамат занг занед. мошинаи навбатии мо Pajero, коробка передачи автоматак, объем мотор 3 литр, сӯзишвории бензини холия, соли барориш 1996. мошин қарор дорад дар ноҳияи Шикошем. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нақша 35,000 гуфтеса бародарон. барои маълумоти бештар дар рӯи экран аст, номеро занг бизанед. маълумоти пурраро аз худаш бигирем. 4 та дар электропакет. Opel Caravan соли барориш 1998, кузов универсальный, сӯзишворӣ бензин, объем мотор 1.6 литр, коробка передачи механик. нақша 28,000 гуфтеса бародарон бо савдо мешавад. ба рубли ҳозира бигирем 211,000 рубл мешавад. рақамҳо барои занг задан дар рӯи экрани шумо аста. занг бизанед. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.